Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Ғалабаҳои ситораҳои UFC дар турнири имшаба, реаксияи Ҳамза Чимаев дар ғалабаи ситораи нави UFC, реаксияи Дана Вайт дар ғалабаи боз як ситораи нави UFC ва коре ки дар UFC бори аввал рух дод. Умуман дӯстон, мисли ҳамавақта барои шумо беҳтарин аз беҳтарин хабарҳоро омода кардем. Моро бо лайк ва комментҳои худ дастгирӣ кунед. мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаен доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати шифофармо мебошанд. Ана ин Трибулусу 3 дар 1 барои хунукзадагӣ барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд, капсулаҳои самиюван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои ришму сарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати шифофармо дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. имшаб дар Лондон турнири UFC Fight Night баргузор гардид ва ин турнир аниқ яке аз беҳтарин турнирҳои сол ва шояд ки турнири беҳтарини сол шавад, чунки дар ин турнир қариб ҳамаи муҳорибаҳо фавран дар якум ва дуюм раунд ба анҷом расиданд. чӣ хеле ки гуфтем, ин турнир дар Лондон баргузор гардид ва мухлисон дар ин майдон албатта ки муҳорибаҳои ҳамватанони худро интизор буданд, аммо бисёртар мухлисон барои муҳорибаи ду ситораи худ омада буданд ва ин ситораҳо мухлисони худро дар ҳақиқат шод карда тавонистанд. якум шахсе ки бисёри мухлисо дар майдон барои ӯ ҷамъ шуда буданд, ин ҷангвари дурахшони вазни сабук Пэдди Пимблейд буд. барои Пимблейд ин дуюм муҳориба дар UFC буд. дар якум муҳорибаи худ Пимблейд бо тариқи нокаут ғалаба ба даст оварда буд, а дар турнири имшаба бошад дар якум раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овард. вақте ки Пэдди Пимблейд дар UFC баромад намекард, ташкилоти UFC ба ӯ шартнома равон карда буданд ва ӯ ду маротиба ин пешниҳоди UFC-ро рад карда буд. бинед дӯстон ки дигар ҷангваро худашон UFC рафтан мехоҳанд, а Пэдди бошад ду маротиба пешниҳоди онҳоро рад карда буд. ӯро Конор Макгрегори нав меноманд ва чӣ хеле ки мебинем, ӯ имшаб мухлисони худ ва босси UFC Дана Вайтро шод гардонда тавонист. баъди муҳориба президенти UFC Дана Вайт оиди Пэдди Пимблейд чунин суханҳо гуфт: тамоми ҳафта ман аз шунидани номи ӯ хаста шудам. ба ман мегуфтанд ки ба баромади ӯ назар кун, ӯ беҳтарин аст. ман бошам дар ҷавоб гуфтам ки бигзор ки дар аввал ӯ ғолиб шавад ва ӯ ғолиб шуд. ӯ ғалабаи дурахшон ба даст овард. дар муҳориба мушкилиҳоро паси сар карда ғолиб шуд ва ман ба шумо мисол меорам. дирӯз ман дар инстаграми худ муҳорибаи рӯбарӯи ҷангварҳоро гузоштам. муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни муҳорибаи асосии турнир 120 000 просмотр гирифт, а муҳорибаи рӯбарӯи Пэдди Пимблейд боша 1 300 000 просмотр гирифт. барои ҳамин ман ба шумо гуфтаним ки дар гирди ин шахс хайпи хеле калон аст. ӯ ғолиб шуд ва исбот кард ки ӯро бояд ҷиддӣ қабул кард, гуфтааст Вайт. дуюм ситораи Лондон, ин ҷангвари 21-сола Муҳаммад Мокаев зодаи Доғистон буда рекорди 6-0 дошт. ӯро дар Лондон хеле дӯст медоранд ва ӯ дар Лондон ситораи хеле калон аст. барои Мокаев ин аввалин муҳориба дар UFC шуд, яъне дебют буд ва ӯ беҳтарин баромад нишон дод. ҳамагӣ дар 58 сония Муҳаммад рақибро аввал ба нокдаун равон кард ва баъд ӯро нафасгир карда маҷбур кард ки таслим шавад. ҳамин гуна Муҳаммад Мокаев рекорди худро 7-0 кард ва бо чунин ғалаба ӯ албатта ки эълони калон карда ситораи нави UFC шуд. муҳаммадро бисёри ҷангварони машҳури UFC мешиносанд ва онҳо муҳорибаи ӯро интизор буданд. аммо якум шуда муҳаммадро боз як ситораи дигари UFC Ҳамза Чимаев табрик кард. реаксияи Ҳамза Чимаев чунин буд: Yes, brother. Mashallah. ташкилоти UFC бори аввал якбора 9 бонус доданд. то ин дам чунин кор дар UFC рух додагӣ набуд. 9 бонус бо миқдори $50,000 UFC ба 9 ҷангвар барои беҳтарин баромади шон дод. ин ҷангварҳо Том Аспинел, Арнолд Аллен, Пэдди Пимблейд, Молли Маккейн, Илия Топурия, Макван Амирханӣ, Сергей Павлович, Пол Крег ва Муҳаммад Мокаев. дӯстон, ин 9 ҷангвар дар ҳақиқат беҳтарин муҳорибаҳоро нишон доданд. ҷангҳои пурраи онҳоро метавонед дар телеграм канали Паҳлавон тамошо кунед.
ссылкаи телеграм-канали мо дар описани видео ва дар якум комментарий закрепидшуда. дӯстон, агар шумо ин муҳорибаҳоро тамошо кардагӣ набошен, ҳатман тамошо кунед. ҳар яки ин муҳорибаҳо аҷоиб буданд. а касоне ки аллакай ин муҳорибаҳоро тамошо карданд, дар комментария нависен ки бисёртар кадом муҳориба ба шумо писанд омад. дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошед.